гармии тӯлонӣ дар минтақаҳои кӯҳистонии Тоҷикистон рӯзҳои ахир боиси обшавӣ бо суръати барфи болои пиряхҳо, кандашавии кӯлҳои зери пиряхҳо, боридани борони бошиддат ва фаромадани сел дар чанд минтақа шудааст. обшавӣ бисёр шуд ва бинобар ин дар баъзе ҳолатҳо яъне ки рахна шудани онҳо мушоҳида гардид ки ин ба селфароӣ дар минтақаи Лахш, дар Дарвоз ва дигар минтақаҳо аз он ҷумла дар Шохдара мо инро мушоҳида кардем. Минтақаи Шохдара дар ноҳияи Дарвоз боришоти бошиддати кӯтоҳмуддати борон боиси аз кӯҳҳо фаромадани сел шуда ва роҳи Душанбе-Хоррух дар ин минтақа барои чанд соат баста шуд. дар минтақаи Лахш кӯли назди пиряхи Бирилмаз канда шуда қисмате аз роҳро хароб кардааст. ҳар сол ду бор се бор мекана бисёр даҳшатнок мегира ин баланди афтидан 1300 метр бисёр хел шиддатнок мера хайрия ки дар гирду пеш ягон хона нест. ҳавошиносон дар минтақаҳои кӯҳистонӣ идомаи гармиро то охири моҳи июл пешгӯӣ мекунанд. дар гузашта кандашавии пиряхҳо боиси омадани селҳои харобиовар дар минтақаҳои кӯҳистонӣ шуда буд. соли 2002 сел дар деҳаи даштаки ноҳияи Рошқалъа харобиҳои зиёд бар ҷой гузошта буд. бар асоси 4 гузориши оҷонсии ҳавошиносии Тоҷикистон, ҳарорати ҳаво дар 100 соли ахир дар минтақаҳои мухталифи кишвар аз 0,5 то 1,2 дараҷа боло рафтааст. дар 30 соли ахир аз 14 000 пиряхи Тоҷикистон бештар аз 1000 ададаш пурра об шудааст. дар натиҷа зиёда аз 2000 кӯли нав пайдо шудааст. ин кӯлҳо ҳам натиҷа ва ҳам сабаби об шудани пиряхҳо номбар мешавад.